ассалому алайкум тамошобинони азиз, бародарону хоҳарони аҳли ислом. Аз шумо хоҳиш мекунам ки ҳамин навори моро бо диққат хуб то охир гӯш кунед ва агар малол нашавад дар зери видео лайк гузоред то ин ки дигарон аз чунин ҳолатҳо бохабар шаванд. аҷабе нест. барои чӣ айни замон ҷудошавии зану мард, ҷудошавии оилаҳои нав зиёд шуда истодаанд ва барои чӣ бисёре ҷавонҳо мегӯянд ки духтари хуб ёфтан душвор аст ва баъзеҳо шикоят мекунанд ки дар шаби аввал духтаре ки оиладор шуда будам духтар набаромад. аз ин 2 сол пеш дар Федератсияи Русия будем бо ҳамроҳи якчанд бародарони ки дар шаҳри Турсунзода буданд кор мекардем. як мулло бачае буд, бениҳоят бо тақво буд, бениҳоят исломро дӯст медошт, ҳамеша дар роҳи рост буд. ҳамон боре нақл кард, гуфт пеш аз оиладор шудан як духтарро дӯст доштам, зеро бениҳоят духтари хуб буд, бениҳоят духтаре буд ки дар зиндагӣ чунин духтарро надида будам. намозхон, қуръонхон ва бо тақво. ва модарам гуфтам, модарҷон, ҳамин духтарро худо хоҳад ман ба занӣ мегирам. модарам ҳам розӣ шуд ва хостгор равон кардем, фотиҳа кардем. баъд аз 2 моҳ ба ӯ оиладор шудам. оиладор ки шудам, вақте ҳамон шаби аввал ҳамхоба шудам ки аллакай духтар набаромад. ман нахостам ки ӯ духтарро шарманда кунам ва хостам ки айбашро сатр бикунам то ин ки дар қиёмат худованд айби манро сатр кунад. аммо аз байн 10 рӯзе нагузашт, ман боз кори нав ёфтаму бо кор машғул мешудам. ҳамин тавр аз байн 2 моҳ гузашт. як шабе коре баромад ва ҳамон кор машғул шудам. ба ҳамсарам гуфтам ки ман имшоб намеоям, бо хоҳарам хоб кун ва худам ба кор рафтам. чӣ ғамие дар дили ман ҷо шуд вақте ки ба хона бармегаштам. ҳама фикру хаёлам дар ҳамсарам буд. аммо вақте ки ба хона омадам, дар пушти хона ҳамсарамро бо ҳамон писари ҳамсояаш якҷо дидам. ва дар ҳамон ҷо, дар шоҳидии падару модар ва дар шоҳидии хештаборони ҳамон духтарро 3 талоқ кардам ва баъдан чизе ки ман сатр карда будам айбашро боз гуфтам ки чунин ҳодисае буд. бинед ки мо мехоҳем баъзе аз хатоҳои дигаронро пӯшем, аммо ин ҳама меҳру муҳаббати моро намебинанд. боз ба кори худ машғул мешаванд. боз чӣ коре ки хоҳанд ҳамон корро мекунанд. пас барои инҳо чӣ гуфтан лозим? шахсе ки ба чунин меҳрубониву ба чунин ҳолатҳоро дарк накунад, агар 100 меҳрубонӣ кунӣ, рӯзе не рӯзе албатта заҳрашро мезанад. гулеро ки шумо парвариш мекунед, вақте бузург шуд, албатта як хори ӯ ба шумо зарар медиҳад. айни замон чунин аст. барои ҳамин хоҳарони меҳрабон, вақте шавҳар кардед, ҳар он чизе ки дар ҷавонии шумо буд паси сар кунед ва аз паси зиндагии хеш шавед. зеро оиладор шудани духтарон бениҳоят дар ин замона душвор шуда истодааст ва писарон бошад бахти худро меёбанд ва ба духтарон бениҳоят душвор аст. зеро ҳаёт ба шумо як бор дода мешавад ва ин ҳам бошад номуси шумо ҳаст. пас номуси худро эҳтиёт кунед то ин ки дар зиндагӣ сарсону саргардон нашавед.